Сазигра праштумам. Эй дунё, ман ғарибам. Эй ҳаёт, ман ғарибам. Ман ғарибам. Дунёи чархи гардонтори сарам абри сиёҳ, на фикри падару модароску парадуди гиёҳ. И зиндагӣ даводавоча да бадам зад, билет мегирам оча, дига мекунам мақсад ман мерам кор мекунам оча. Мулки ғариб да зиндагии камбағалона ҳамихе қинда бача меркаи гуфта ғам натеҷони ҷавон та мерам кор када оча меканам ман қарзи банк вақт гузаштай байна михе сум шид болои сум мара номусум намемона падар макнанд суд ай пишти чӣ ки даст яъне сум ки бачатон калон шид ба гаптон накад афсус бачаҳои ҳамсояро очам дида хурду сус сини сол ба ҷое расид нахондум ихтисосе ай хондан очама тамоман надорум эҳсосе аввалаи тақдира биомаду мулки ғарибе мулки ғариб надори умуман роҳате бачаҳои тоҷики ғарибиҷа доран азобе азоб болои азоб бестоқат ки ғарибида барои чӣ омадӣ кор ки бихаб зиндагита касаш барои шаҳшидан омадай ғарибай касаш барои бурдаи ноне кор дора ғарибай касаш мисли ма оча шаёд кадай тоқат дора иҷа ҳичка намешносад нахеша таборам пускай тоқамом тоқа фикр ки тоқа қадамон иҷа пурай шағолу бизай нест тоҷикистон да ким кадом шаҳри